мегум дар ин хона бомба кафида боша ё анор. хай садқа шавмарам як рафтам Тоҷикистон 3 моҳ да омадам. либос дар дарини либос ҳама либосора канда шушта қоқ карда бо бабайдӣ тақдир надорам борон мезада 3 рӯз гуфта барои ҳамин чӣ либоси шуш доштум шуштуму ҳанами боло ями дивану пивана чиванда партофтам. баъд фақат мепарсен ҳамун духтар ки ҷо шуд баъди ями шудан смс навистагӣ ба ҳамун бо давом дод ки не давом надод дига ҳамта гум шуда чӣ мегӯянд пай пош канда шуд дига худоро шукр. дига марам Тоҷикистон дам бисёр наистодам ҳамин 3 моҳак истодам худоро шукр ана хурдум гаштам ҳамаи ҷои ҳамин Тоҷикистона гуфти ҳам гапҳо ягон тараққиш намонд ҳамин таба дига бо ҳам тукада омадем хонамоно бо давом додем шакошака. мегӯм ки ман чорхонага дорам ин қадар кор дора агар ман ҳавлии 3-4 этажа медоштам чӣ кор мекардам ба фикрам ганда хароб мешудам хай не на худоӣ монду на тӯю на говорабандон ҳамара хурдум бо 5 килои дига фарбе шудум омадам. дӯстони азиз кинои ҳомиёна дим сериашаш дад кирем бай бай.